салому алайкум дӯстои азиз, хушхабара ба ҳаматон мерасонам. Курси рубл якбора боло рафт. Бародарои азиз, хушхабар. имрӯз аз худи Сбербанк ба картаи душанбеситӣ сум раводкунӣ аз 1000 рубл 135 сомону 90 дирам мегзарад. Алиф банк 1000 рубл 135 сомону 90 дирам. аз Сбербанк ба картаи Амонатбонк сум раводкунӣ 135 сомону 90 дирам мегзарад. перевод ба банк Эсхата 1000 рубл 135 сомону 90 дирам. аз худи Сбербанк ба картаи Орионбонк сум раводкунӣ 135 сомону 90 дирам мегзарад. Спитамент банк 1000 рубл 129 сомону 60 дирам. Коммерс банк 1000 рубл 129 сомону 60 дирам. хумо 1000 рубл 135 сомон. бародарои азиз, раҳмат барои дастгиритон ки ин қадар канали моро дастгирӣ мекунед. морам ҳаракат карда боз ҳам беҳтарин видеоро пешкаш шумо мегардонем. обязательно фикротонро дар комментария бинависонед. мо ҳам ҳаракат карда мувофиқи анами комментарияҳои шумо видео карда мепартоем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. худо нигаҳдор.